Ассалому алейкум дӯстони азиз. Рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. Духтарако барашкаҳои сангдор омадаи нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯак. Дизайнери сер санган духтаро нархшон 190 сомон нархи дона. Касе обтове мегирад бояд чи арзон мекунем. Касе да доставка дар кораи марҳамат WhatsApp номери экран метонем заказ кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ дорем духтарако. Ина бинед чӣ хеле фасонае. Ин расветкаи дигаршай. Хоҳиш мекунам духтарако сурат напрсен. Чизе ки набоша ба ман мегум нест наличи ба дигар намуд пешниҳод мекунам. Агар харидорӣ кардан мехоҳед ай ҳами WhatsApp ай YouTube канал скриншот карда дар WhatsApp партем. Айни расветка духтаро сершам ҳастай. Бозни намуд тигровкои хушрӯ омадаи бори навай духтаро. Чуноне ки гуфтам ҳозирашда наличи дорем 3 метр 190 сомони духтарако. Доставка дохили шаҳр 20 сомон духтаро. Бисёртон барои доставка мепурсем. Ҳозир бугум ки ҳастай ё мамнохе духтарако ё дус усола бори ваяй лекин ҳозир бо сангиш фасон задаге 350 сомон буд ҳозир 190 сомон шудаге духтарако. Бози чанд намуд дигар расветка дорад нишон метем. Чӣ мегавирад? Барқут бойхотун номи духтарако номи материал бойхотун бадай диден ду намуд санг дорад духтарако. Сангиш бисёр аз ход шудаге бо нархшам беҳади бад дастрасай духтарако. Ина бо як расветкаи дигар. Ина бо як расветкаи гаш да боло духтаро диден ҳамаш хушрӯй духтарако. Байни ҷидам ҳастай ин онам се бардови сери сирхи тагиш молочни онура барашкаи духтаро сиёи баршон барашкаи духтарако. Ира бинед чӣ хеле хушрӯй духтаро. Дизайнерия духтаро бо ду расветка санг дорад. Нархш беҳад дастрас 190 сомон 350 буд духтаро бой хотунон лекин имсол хеле арзон шудаги як баробар зиёд аша. Ина дизайнериш духтарако. Чанги телефон ма гирифт. Ина ранги сирхи товусиш духтарако. Гулош сирх тагиш сиёҳай. Ура нишон додам.